ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо дар видеоролики имрӯза шартнома бастани Лоиқ Раҷабов бо ташкилоти Eagle FC гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Панҷаи Ягуар дар муҳорибаи охирини худ ки дар Гран-при финали PFL 2021 аз дасти Рауш Манфио бо қарори яковозаи доварон шикаст хӯрда буд, бо ташкилоти Eagle FC шартнома баст. Айни ҳол Лоиқ Раҷабов дар шаҳри Душанбе қарор дорад. чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ташкилоти Eagle FC дар соли 2022 нақша дорад ки дар Амрико турнири калони худшона баргузор кунанд. Дар ин бора чанд рӯз пеш Ҳабиб Нурмагомедов хабар дод. Пас аз ин дар муҳориба президенти ташкилоти Eagle FC Шамил Зауров дар мусоҳиба бо Игор Лазорин хабар дод ки Лоиқ Раҷабов ҷанги навбатии худашро дар ташкилоти Eagle FC, яъне дар Амрико мегузаронад. Марҳамат суханони Шамил Заурова гӯш кунед. 9 турниров провести именно там, в Америке. В 2022 в смысле? В 2022 году, в следующем году, большие планы. И помимо основных, вот, которые боев, там еще у нас будет Лоиқ Раҷабов, будет Субат и, по-моему, Курам Магомедов. Хотиррасон мекунем ки ташкилоти Eagle FC турнири худша дар шаҳри Майами моҳи январ баргузор карданияд. Аз ин ҷо пас маълум мешавад ки аллакай як моҳ пас мо Лоиқ Раҷабовро дар дохили октагон мебинем. Айни ҳол номи рақиби ӯ маълум нашудааст. Ҳамин ки номи рақибша эълон кардан, мо ҳатман ба шумо хабар медиҳем. Хуб дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Ба фикри шумо оё Лоиқ Раҷабов бояд Eagle FC да баромад куна ё не? Фикротона дар комментария нависед, ман ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. ҳозир боша ба шабакаи мо обуна шавед. Зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кардана фаромӯш накунед. Худтона дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доимо бо шабакаи Knockout TG бошед, чунки ҳама вақт хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаш мекунем. То видеоролики навбатӣ, хайр. Ай тоҷикисто, ҳамадан салом, мардои Лоиқ, бачаҳои тоҷик.